ҳар ду палатаи парлумони тоҷикистон аз тарҳе ҷонибдорӣ карданд ки бар асоси он ҳаҷми ҷаримаҳо барои напардохтани андоз ва саркашӣ аз андозсупорӣ як баробар боло меравад. токунун барои чунин амал ҷарима дар ҳаҷми 8-10 нишондиҳанда, яъне аз 624 то 780 сомонӣ буд. акнун ин ҷарима барои сокинон ва ширкатҳо то ба 1560 сомонӣ зиёд мешавад. мақомот ҳанӯз мавзӯъро шарҳ надодаанд, вале сокинон ба якбора боло рафтани ҷаримаҳо назари гуногун доранд. соҳибкорҳо вақте ки ҷарима кардан, мисол вақте ҷарима месупоранд, мисол вақте ки корхона молш ки агар кам шуд, мисол пешравии корхона кам мешавад. вақте ҷарима ки набоша, мисол сари вақт бисупоранд ҷарима нашавад, мисол вақте ҷарима набоша ягон мушкилӣ намешавад. И ягон мушкилӣ надора. вақте ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастӣ, бояд ба гуфтаи қонун рафтор кунӣ. чӣ хеле ки ба давлат бояд андоза бисупорӣ. اول معاش زیاد کنن با انداز آخر یکدیگر وابسته است. یک قومت کار میشه برای اشتراف налоги агар бардошта бошад бизнесменам ку хеле проблема мешад мақсад барои чизо не мақсад агар як чиза мебардорем ку ма ҳамин хеле мефаҳмам да як чиза бардошем бояд оликам бардорем да. радиои озодӣ барои шарҳи мавзӯъ ба кумитаи андози ҷумҳурии тоҷикистон номаи расмӣ фиристод, вале то лаҳзаи таҳияи гузориш посухи ба он дода нашудааст. абдуллоҳ ашуров, коршиноси масоили иқтисодӣ, бар ин аст ки афзоиши ҷаримаҳо барои напардохтани андоз паҳлӯҳои мусбат ва манфӣ дорад. ибтидо ин иқдом метавонад шумораи афрод ва ширкатҳоеро ки аз пардохти андоз мегурезанд кам карда ба афзоиши даромади буҷа кӯмак кунад. аммо аз таҷрибаи кишварҳои дигар мо метавонем бинем ки ин гоҳо натиҷаи баръакс метиҳад. нахуст ин ки риски сар задани ҳодисаҳои коррупсиониро бештар мекунад ва дуввум албатта вақте ки андозҳо гарон аст, сарбории он гарон аст дар болои соҳибкорон, ширкатҳо, онҳо боз ҳам талош мекунанд бо ҳар роҳу восита манбаи даромади худро пинҳон кунанд ва аз андоз сарпечӣ кунанд. вале бинобар ин бисёре аз кишварҳо бо роҳи дигар пеш мераванд, яъне онҳо ҳарчи ҳаддалимкон мизони андозро поёнтар мебаранд то одамон, соҳибкорон, ширкатҳо аз иқтисоди пинҳониро аз байн мебаранд. ширкатҳо яъне пурра қонунӣ шаффоф кор мекунанд ва андози худро медиҳанду кори худро идома медиҳанд. афзоиши ҷарима барои саркашӣ аз пардохти андоз ё дар вақташ напардохтани он дар ҳолест ки шикоятҳо аз беасос ҷарима шудан ҳам борҳо садо додааст. шурӯъ аз аввали соли 2026 андозаи нишондиҳанда барои ҳисобҳо ки барои муайян кардани ҳаҷми ҷарима истифода мешаванд аз 75 ба 78 сомонӣ зиёд карда шуд. мақомот ин корро барои пешгирӣ аз қонуншиканиҳо муҳим медонанд, аммо сокинон мегӯянд ҷаримаҳо бояд ба назардошти вазъи молии мардум муайян карда шаванд. мақомоти тоҷикистон дар соли гузашта ба ҳадди ҷарима ситонидаанд ки аз нақшаи пешбинишуда қариб 50% зиёдтар будааст. ба иттилои вазорати молия дар 9 моҳи соли 2025 аз ҳисоби ҷарима ва қонуншиканиҳои дигар ба буҷа 415 миллион сомонӣ ворид шудааст ки аз нақша 134 миллион сомонӣ зиёд аст. ҳудуди 70% даромади буҷаи тоҷикистон аз ҳисоби андоз ва пардохтҳои гумрукӣ пешбинӣ шудааст ва рӯ ба афзоиш дорад.